ҳар вақте дар рӯ барои инсон як дар баста мешавад, ӯ имкон дорад дарҳои дигареро пайдо кунад ки барояш боз ҳастанд. ҳаёти қаҳрамони навбатии рӯзгори муҳоҷир далели рӯшани ҳамин гуфтаҳост. бародаро, завқ шавқ дар гоҳ дигарай ӯ чизе ки шумо вақте ки барои бизнес кардан агар мақсад нигоҳ мекунед ӯ чиз дигарай, лекин одаме ки завқ дорад дар ҳақиқат шавқ дорад қачи гоҳу мол ӯ чиз ӯ эҳсосот ва хушед тамоман як чизи дигарай. салом дӯстони азиз, қаҳрамони шумораи навбатии рӯзгори муҳоҷир Қосим Талбиев аст ки дар Олмон унвони Видзухтери тоҷикро касб карда парваришгари дӯстдоштаи чорвои як хоҷагии деҳқонӣ мебошад. Қосим Талбиеви 30 сола дар оилаи деҳқони серфарзанди иборат аз 11 нафар дар Душанбе ба вой расидааст. мегӯяд ба ҷуз аз ӯ касе дар хонавода маълумоти олӣ надорад ва шояд агар дар соли 2009 як қарори шаҳрдорӣ дар бораи манъи нигаҳдориву парвариши чорво дар ҳудуди пойтахт намебаромад, ӯ пушти курсии донишгоҳи аграрии Тоҷикистон наменишаст ва зиндагиашам шакли дигар мегирифт. албатта бисёр зиндагии мо ҳамун шаб рӯз бигӯем ки каме душвор буд. бисёр нафароне мехостанд ки ман баъди хатми мактаб ба муҳоҷират сафар намоям, яъне ба шаҳри Москав. лекин ман бо вуҷуди он ҳама мушкилоте ки буд, ман хостам ки таҳсил кунам ва таҳсиламро дар донишгоҳ давом диҳам. ва ҳамун шаб рӯз вақте ки ман синфи 11ро хатм кардам, агар хато накунам, дар ҳудуди шаҳр парвариши чорворо манъ карданд ва мо якчанд сар чорвое доштем ки аз ҳисоби govу мол ҳамунҳоро фурӯхтему. ман ҳуҷҷатҳоямро ба ҳамин донишгоҳ ба ҳамин факултет пешниҳод кардам ва хушбахтона ба ин факултет ман қабул шудам. соли 2012 дохил шудаму соли 2017 онро бо муваффақият хатм кардам. Қосим, дар аввали суҳбат худат ишора кардӣ ки хонаводат бароят талқин мекарданд ки ба муҳоҷират ба Русия равӣ, не? Фикр мекунӣ чаро масалан аксарияти мардуми тоҷик фақат дар Русия фикр мекунанд ки метавонанд пул ёбану дигар кишварҳоро мисли ки ту тавонисти Олмонро интихоб кунӣ, дар дигар кишварҳо барои худашон имконият намебинанд. мушкил дар чи аст? ҳарос доранд ё ин ки забонро метарсанд барои омӯхтан ё чӣ? суол додед ки чаро ман ба Русия ният кардам. ҳамун шаб рӯз зиндагии мо беҳад душвор буд. вақте ки масалан гӯем дар оилаи мо аввалҳо фарзандҳои аввал қариб ки ҳама духтар ҳастанд ва ман бояд фаъолият мекардам, ман кор мекардам, бояд зиндагиро пеш мебурдам ва мегуфтанд ки 5 сол дар ин 5 сол ту мехонӣ, мақсад ту метавонӣ чӣ корҳоеро рафта кор кунӣ, чӣ корҳо кунӣ. вале ман норозӣ будам. дардовараш ҳамин аст, талхаш ҳамин аст ки баъд аз ман додарчаам буд, ҳамун шаб рӯз 17 сола буд ва мо онро ба муҳоҷират равон кардем, албатта ба ҳамин Русия, чунки зиндагиро пеш барад ва маблағе ки он равон мекард, мо зиндагиро пеш мебурдем ва ман таҳсиламро давом додам. шукронаи худованд донишгоҳро хатм кардам ва то ба ин қуллаҳо расидам. Қосим, ман ҳис мекунам ки як гулугир мекунад шуморо вақте ба ёд меоред. кадом лаҳза чӣ аст барои шумо талху сахту ки то ҳозир дили шуморо мефишорад? мебинам гулӯи шуморо мефишорад. дар мо мардум бисёр инсонҳо мегӯяд ки мард агар гирья кунад он мард нест, лекин ман ба ин фикр норозӣ ҳастам, чунки нафаре ки агар ашк намерезонад, ман фикр мекунам ки он инсон нест. ва дардовараш ҳамон буд ки мақсад додари ман 17 сола буду ба муҳоҷират рафт, вале ман таҳсил мекардам, ҳамун шаб рӯзҳо зиндагии моро ҳамун пеш мебурд. ҳатто вай мактаби миёнаро пурра хатм кардагӣ набуд ва мо пешниҳод кардем ки ҳамун ба муҳоҷират равад, то ин ки зиндагиро пеш барад. ва он кас баъди хатми синфи нуҳум, яъне ки сафар кард аллакай ба муҳоҷират, ҳатто ба як коре ки мақсад гӯем аз ҳама кори поёнтарин, ба ҳамун белу лапоткае ки дар ҳудуди шаҳрҳо онҳо роҳҳоро асфал мекарданд. нафаре ки ҳоло вай ноболиғ аст ва агар гӯем ки вақти хондану вақти таҳсил кардани он кас буд, лекин бо вуҷуди он душвориҳое ки дар оилаи мо буд,
мо ҳамонро раҳсипор кардем ба муҳоҷират. Нафаре ки 17 сол дошт, аз ҳама кори душвортарин мақсад гӯем роҳсоз, ба ҳайси роҳсоз рафта буд ва ба мо маблағ мефиристод ва мо зиндагиро пеш мебурдему. Ман таҳсили илм кардам, таҳсиламро дар донишгоҳ давом додам ва шояд бисёри нафарҳое ки ҳозир маро бинанд, бишносанд, бигӯянд ки не, мо Қосиме ки мо мешинохтем вай Қосим набуд, чунки ман дар донишгоҳ бе ягон камбудӣ, бе ягон мақсад аз кадом лиҳозе ки буд ба пуррагӣ таъмин будам, таҳсил мекардам, вале дар асл пушти ин ҳама як моҷарои дигар буд. яъне ҳеҷ кас намедонист ки дар онҷо чӣ мегузарад, дар дили шумо чӣ мегузарад ва пушти ин кӯшишҳо ки ҳаст. нафароне ки моро хуб намедонистанд, намешинохтанд, онҳо намедонистанд, вале дар асл бигем ки ҳамин додарчаи ман бисёр дастгирӣ кард дар ҳамин соҳаи таҳсили ман. Нафаре ки 17 сол дошт, он кас таҳсил накарду ҳаёти худашро барои мо бахшид, мо таҳсил кардем. зимнан ҳоло додаратон чӣ рӯзгор доранд, дар куҷо ҳаст? додарам баъди оне ки 17 сол дошт ба муҳоҷират рафт, агар хато накунам 6 моҳ ё ки 1 сол ҳамун белу каланқати роҳ соз мекарданд. Баъди он барои он ҳамин хеле муяссар шуд ки он ҳуҷҷатҳояшро супорад барои ронандагӣ. Экскаватор, агар хато накунам ба забони тоҷикӣ ҳамин хеле як техника ҳаст. Айни замон дар ҳамун Русия боз меравад ба ватан, вале хубтараш кораш айни замон он қадар душвор нест, чунки ронанда аст, ба ҳайси ронанда фаъолият менамояд. ҳоло қаҳрамони мо аз рӯи ихтисосаш ҳамчун духтури ҷонварон ё ветеринар дар як фермаи шахсӣ дар шаҳри Фрайбурги Олмон кор мекунад. Аммо ба гуфтаи ӯ аз ӯҳдаи дигар корҳои хоҷагидорӣ низ мебарояд ва маоши кофӣ ҳам мегирад. Намёрам ҳар рӯз 4 литр саҳар, 4 литр бегаҳ шир мекунам. чанд соати корӣ доред? Саҳар меравед, вазифатон аз чӣ иборат аст, чӣ кор мекунед? Мебаред, мечаронед, нигоҳубин мекунед? Не, аслан дар Олмон чаронидан гӯем ки ин хел нест. Мақсад чӣ хеле ки дар мо ҳаст, ҳамун банди чорӯро мечаронӣ, дар Олмон ин хел нест. ҳама ҷо худаш як чорчӯбаи муайян ҳаст ки масалан дар даруни ҳамун ҳуй метӣ ӯ худаш то бега мечарад, баъд ба оғил оварда медарорӣ. Ман ҳамарӯза 8 соати корӣ дорам. Соати корӣ ман сар мешавад, масалан ҳамин пагоҳи вақте ки мехезем назорат мекунем дар байни чорво, кадомаш хуб аст, кадомаш масалан бигем ноором аст, бад аст. ҳамаи ҳамонҳоро ки бояд мо ҳис кунем ва баъдан ба гусалҳо шир медиҳем. ҳамин гуна корҳоро пеш мебарем. маблағе ки мегиред, масалан чӣ қадар маош мегиред? Кифоя аст ба ҳамон коре ки шумо иҷро мекунед назар ба кишварҳои дигар? соли аввале ки омадам, соли 2017, як соати корӣ ҳамчун таҷрибаомӯз 5 евро, 4 евро, 5 евро буд ва айни замон ки ман ҳамчун як мутахассис ҳастам ва равобити корӣ дорам, соати кории ман сар мешавад аз 12.5 евро. Як соати кори ман местад мақсад 12.5 евро. яъне имкони кӯмак кардан ба хонаводаатон дар Тоҷикистонро доред? ҳар моҳ мефиристед маблағ ё ҷамъ мекунед, захира мекунед дар дастатон? албатта айни замон мақсад гӯем ки ҳамун мушкилотҳое ки дар оилаи ман ҳаст, ин ҳамаш дар души ман ҳаст. Ман ҳамун маблағе ки ба даст меорам албатта равон мекунам барои падару модар, барои беҳбуди зиндагӣ. боз ду писарча дорам, оиладор ҳастам, ду писарча дорам, барои онҳо низ маблағ равон мекунам, чунки шароити онҳо бар души ман аст. Масалан ман гирем 2000 евро мегирам. 2000 евроаш агар бо курси имрӯза ҳисоб кунем, хато накунам 24000 сомониро дар бар мегирад. аз ҳамин 2000 сомонӣ агар гирем, мақсад ман бисёри баъд сайругашт бароям ба шаҳр ё ин ки харидорӣ намоям ягон хӯрокҳое ки аз ҳамун тарафхонаҳо. хулоса ҳамин хуб агар сарф шавад, ҳамин 300 евроаш барои ман сарф мешавад ва 250 евро барои ҳуҷра месупорам. дигараш пасандоз. шумо тавонистед дар ин қадар сол ягон камбудии калонатонро масалан бартараф кунед дар ватан? бале, аз соле ки ман ба ин ҷо аввалин бор омадам, соли аввале ки ҳамчун таҷрибаомӯз будам, ҳамун шабу рӯзҳо ман
мақсад гӯем ки ҳамчун таҷрибаомӯз маоши ман беҳад кам буд, 700 евроро дар бар мегирифт. боз курси ҳамонрӯзаам хато накунам 800 сомонӣ меистод. 100 евроашро дар назар дорам. гӯем ки маблағи қалинро ҷамъ кардам, оиладор шудам ва таъмири хона намудем ва айни замон боз додарчаамро оиладор кардем ва ҳамин гуна мушкилотҳои мақсад гӯем ки хеле мушкилотҳоро паси сар кардем ва хеле зиндагиро беҳбуд кардем. ای هموطنی عزیزتر از جان، ای یوسف امروزین کنعان، بیرون ز وطن چی حال داری؟ بیا و از روزگارت ما را آشنا کن. بینندگان عزیز، اگر شما دور از تاجیکستانید و از نازکی‌های مهاجرت آگاه هستید و می‌خواهید دیگران نیز بدانند، پس این برنامه برای شماست. روزگار مهاجر، مطابق شوی به محیط نو، قصه‌های انسانی و سبق‌های حیاتی. ҳамаш ҳомиладора дина узи омадагӣ буд. Узи кардем ҳама хариб 40 таш чӣ буд. 4 моҳа, 5 моҳа, 7 моҳа ҳама хеле хулоса 40 та гов биғиза ёземҷада. шумо бо ҷонварон масалан бо гов бо кадом забон суҳбат мекунед? шуморо бо кадом забон мефаҳманд? ин бисёр саволи хуб аст. бисёр нафарҳо ҳамин саволро метиҳанд ки масалан дар Тоҷикистон бо забони тоҷикӣ суҳбат мекунанд. биё бура гуфта ҳамин хел. албатта дар Олмон ҳам бо забони олмонӣ мо суҳбат мекунем. ба ҳар яки онҳо дар Тоҷикистон албатта ман дар назар дорам ҳамин муҳите ки ман ба воя расидам, шояд дар баъзе минтақаҳо бо ҳайвон суҳбат кунанд, лекин дар муҳите ки ман ба воя расидам ман намедонистам ки барои ҳайвон номгузорӣ мекунанд ё то ба ҳайвон муносибат мекунӣ. лекин дар Олмон аз ҳамун зинаҳои поёне ки инсонҳо ба мактаб мераванд, онҳо аллакай бо ҳамун сагча аст, бо ҳамун гурба аст, бо ҳамун як гов аст, асп аст, онҳо муносибат мекунанд ва суҳбат мекунанд мисли як инсон. албатта мо низ бо забони олмонӣ бо онҳо суҳбат мекунем ва ҳар яки онҳо бо худ ном дорад дар алоҳидагӣ. мефаҳманд шуморо? метавонем бигӯем розам мегӯед бо онҳо? албатта хуб мефаҳманд, махсусан ҳамин аспҳо беҳад хуб мефаҳманд инсонро. яъне шумо аспро ҳам нигоҳубинӣ мекунед ба ҷуз аз мурғу? аспро ман нигоҳубинӣ намекунам, лекин дар ҳамин хоҷагии мо як асп ҳаст, аз духтари ҳамин роҳбарамон ҳаст. вақтое ки ман танаффус дорам ё ки вақтҳои холигӣ дорам, ҳамроҳи он кас боз масад метавонем аспсаворӣ кунем, ҳамин гуна ҳолатҳоро мегузаронем. ҳамсӯҳбати мо мегӯяд ҳаргиз тасаввур намекард пешаи интихоб кардааш ки аз нигоҳи аввал дилгиркунандаву бозоргир нест, ӯро ба Олмон мебарад. дар ин кишвар қосим худро бегона ҳис намекунад, аммо иқрор мешавад ки корфармоён фориғболиву бемасъулиятиро намепазиранд. ман айни замон 7 сол мешавад ки дар ҳамҷо фаъолият дорам. ягон нафаре надидам ки масалан бигӯяд шумо дигар ҳастед ё ки мо дигар. ҳама дар ин ҷо як аст. мисол ҳама баробар аст, чӣ дар соҳаи корӣ бошад, чӣ дар соати мақсад шумо мебароед ба як ҷо тамошо меравед, дар ин ҷо ҳама як аст, касе ба касе кордор нест. ва ҳатто ҳамун полисҳое ки дар ҳудуди шаҳр ҳастанд, ҳатто ҳамонҳо шуморо намепурсанд ки шумо оё виза доред надоред. ҳама дар ин ҷо бигӯем ки ҳама озодӣ аст. мақсад касе ба шумо кордор нест, лекин шумо бояд дар ҳамун доираи қонун, дар ҳамун доираи чорчӯбае ки ҳаст, шумо дар ҳамун доира бояд фаъолият намоед. шояд дар ҳар хоҷагиҳо ҳар хел бошад ва шояд дар ҳар корхонаҳо ҳар хел бошад. ман дар назар дорам ҳамин ҳудуди фаъолияти худамро, кории худамро. вақте ки ман ба ман муҷад пешниҳод карданд, мақсад гирем дар вақте ки соатҳои корӣ ҳаст, барои шумо истифодаи телефонҳои мобилӣ ё ин ки мусиқӣ гӯш кардан ин қатъиян манъ аст, ё ин ки бо телефон суҳбат кардан дар вақти корӣ ин қатъиян манъ аст. вақте ки бори аввал ман омадам дар ин ҷо, фикр мекардам ки шояд гуфт аз ёдаш мебарояд ва бори дигар намегӯяд ва ман бисёр истифода мебурдам ҳамин ҳолатҳоро. ман чунки омӯхта набудам, намедонистам ин мардумро ва бисёр гӯем сарзанишҳоро мешунидам. вақте ки соатҳои кории шумо соати муайян аст, мақсад гирем соати 10:00 шумо бояд дар кор бошед, ман фикр мекардам шояд 10-15 минут камтар дертар равам, ягон воке надорад. вале дар ин ҷо ҳатто ҳамун 1 дақиқа 1 сония ҳамааш дар ҳамун бигӯем ки дар мадди назар меистад, ҳамаашро дар назар мегирад. мардуми Олмон, махсусан ҳамин муҳите ки ман зиндагӣ дорам ҳамин гуна аст. ҷарима кардан шуморо барои ин ки риоя накардед?
не рости гап ҷарима накардам, вале баъзе ҳолатҳое мешуд, ки мақсад аз видеоҳои ман маълум аст, ки ман дар фабрикаи мурғ фаъолият мекунам. ҳамун бори аввал вақте ки омадам, ҳамун тухмҳоро сари вақт ман ҷобаҷо карда наметавонистам ва баъзе ҳолатҳое мешуд, ки мақсад ман ягон карока тухмро меғалтондам, мешикастам. аз ҳамун оилики ман ҳамин ҳолатҳое буд, ки ҳаминҳоро минус мекарданд. вале айни замон ман ҳамаи инҳоро ба хубӣ дарк мекунам ва мақсад гӯем, ки ман аллакай одат кардам дар ҳамин муҳит. айни замон бе ягон мушкилӣ фаъолият дорам. бубинед, албатта шумо вақтҳои истироҳат ҳам доред. Чӣ гуна мегузаронед? Дар як ҷои пӯшида ҳастед? Зиқ мешавед, намешавед? Ягон ҷо меравед? бале, вақтҳои истироҳат баъзе ҳолатҳое мешавад, ки мақсад мо ҳамроҳи ҳамин оилаи олмонӣ гӯем, ҳамроҳи роҳбар, ҳамроҳи кӯдаконаш мақсад ба шаҳр меравем, ягон ҷо тамошо, ягон тарабхона меравем. ҳамааш дар ҳамун муҳити оилавӣ. мақсад барои ман намегӯянд, ки ту коргар ҳастӣ ё ки ту аз Тоҷикистон ҳастӣ, ту дигар ҳастӣ, маро ҷудо кунанд. ҳамун семинарҳое мешавад, мақсад кадом ҳолате ки бошад, мақсад мо гӯем, ки ҳамчун аъзои як оила муттаҳид ҳастем, чӣ дар ҳолати корӣ бошад, чӣ дар ҳолати сайругашт бошад, мо дар ҳамон маврид мақсад, ки ман ҳамроҳи ҳамонҳо ҳастам, ҷудо нестам. Қосим, оё масалан дар гирду атрофи шумо муҳоҷирони тоҷик ё ки аз дигар кишварҳо ҳам ҳастанд, ки бо онҳо муошират кунед, ё ки ин як мавзеи пӯшида ҳаст, фақат олмониҳо ҳастанд онҷо? дар вақте ки ба шаҳр меравам, дар он ҷо бисёр, вале то ҳол ягон нафари тоҷикро надидам дар ҳамин минтақаи мо, лекин дар шаҳрҳои дигар ҳастанд. Масалан, дӯстони ман, бародароне ки ҳастанд, дар он ҷо фаъолият мекунанд, лекин дар минтақаи мо ягон тоҷик надидам. мардуми Афғонистон беҳад бисёр ҳастанд, вале хуб мо якдигарро мефаҳмем, суҳбат мекунем. яъне берун аз кор муошират? берун аз кор албатта, ва боз ҳамроҳи инҷа ҳастанд коргарони олмонӣ ҳастанд, мо бо онҳо суҳбат мекунем. солҳои аввал вақте ки омадам, мақсад гӯем, ки ман суҳбат карда наметавонистам, ҳаминаш душворӣ буд, мақсад суханронӣ карда наметавонистам, вале айни замон каме ҳам бошад забонро хуб медонам ва хуб суҳбат менамоям. бо вуҷуди он ки қаҳрамони мо тӯли чанд соли ахир зиндагии оилааш дар Тоҷикистонро беҳбуд мебахшад, вале ҳамеша як кунҷи дилаш хавотир аст, чун дар бари азизонаш нест. дар тамоми пастиҳову баландиҳо, мақсад дар канори ҳам бошӣ, ин хуб аст, лекин ин шароитро ман надорам айни замон, ки мақсад дар ҳамон ҷо фаъолият кунаму зиндагиро пеш барам. ва фикр мекунам, ки боз дар ин ҷо фаъолият кунам хуб аст барои оилаи ман, барои ҳамсари ман, барои фарзандони ман. фикр мекунам ин хуб аст ва онҳо хуб маро дарк мекунанд. чанд фарзанд доред шумо ва фикр мекунед вақте ки шумо бо онҳо нестед, барои онҳо чӣ гуна мегузарад набудани падар? ду писарча дорам, яке 1 сола, дигаре 3 сола, ва ҳар боре ки ба ватан меравам, бовар кунед, ман худо мегӯям, ки ҳамн писарчаи калониам хоб бошад, ки баъд ман баргашта оям, чунки аз ахир ман гирья мекунанд. ҳамон вақте ки мефаҳмад, ки ман аллакай ба олмон меравам, чомадони ман тайёр аст, яъне ки ҳамон сумкаи ман тайёр аст. дада мегӯям, ман дадри сумкат мара гирифта бар, дада мара дар сумкат бар. ин як ҳолате аст, ки фикр мекунам тамоми муҳоҷирон инро медонанд ва дарк мекунанд. аз ҳама ҳолати душвортарин аст ин. фикр мекунам ҳама инро медонанд. гумон мекунед бо чанд соли дигар шумо омода ҳастед, ки ҳамин гуна дур бошед, раведу биёед ва ҷудо бошед аз хонавода? инашро рости гап дақиқ гуфта наметавонам, ки чанд муддат ман дар ин ҷо ҳастам, вале айни замон ҳуҷҷатҳои ман то 1 соли дигар муҳлат дорад ва омадани ман, рафтани ман, ки ягон муҳоҷир инро дақиқ гуфта наметавонам, чунки фардоро касе пешниҳод карда наметавонад, ки чӣ мушкилӣ аст дар зиндагии то. албатта ҳама барои як мушкилӣ дорад, ба як умед ба муҳоҷират меояд, ки мақсад ҳамон мушкилиро паси сар кунад. худи шумо дар кадом лаҳза масалан зиёд нороҳат мешавед, ба ёди фарзандону хонавода меафтед? дар лаҳзаҳои корӣ ё ки берун аз кор, дар рӯзҳои истироҳат, кадом вақт? дар лаҳзаҳое ки мақсад дар лаҳзаҳои корӣ, умуман вақте ки ман телефонам бо ман нест, ман фақат ҳушам ба ҳамун кор аст. ман
наметавонам суҳбат кунам. Вале вақте ки аз кор бармегардам дар хона, аз ҳамин кор ки баргаштам дар авто ҳамин ватсапамро гирён мекунам ва пурсон мешавам ки оё оилаи ман тинҷ бошад, чӣ гап бошад, дар набудани ман чӣ шида бошад. Вагарна ҳамин 2 соате ки ман дар кор ҳастам, баъди 2 соат беҳад ҳамун стресс ҳаст ки ҳамин хел худоро зора карда менам ки шояд ҳамин интернетамро гирён кунам ки шояд ҳамин оилаи ман тинҷ бошад. ва ё вақте ки субҳ мехезӣ, шаб хоб меравӣ, ҳамин мехезӣ, ҳамин хел дарҳол телефон мекӯбӣ ки шояд гирён кунам чӣ бошад, чӣ гап бошад, тинҷӣ бошад, набошад. ҳамин хел дарҳол одам мепурсӣ ки тинҷ аст, ҳама хуб аст. ҳамин мефаҳмӣ ки хуб аст, боз ором мешавӣ. ба хобатон медароянд? албатта фикр мекунам ин дурӣ ба хуби ҳама мебинанд ин ҳолатҳоро. ҳолатҳои душвор аст, беҳад душвор аст, вале илоҷ нест, бояд сабр кард, таҳаммул кард. Вале бо вуҷуди он ки ту муҳоҷир ҳастӣ, дур аз ватан ҳастӣ, вале вақте ки шароити хуб дорӣ, кори ту аст, ба дили ту аст, мақсад аз рӯи ихтисоси худ кор мекунӣ, ин боз барои ту як таскин мебахшад. мақсад стресс нест вақте ки ту мебарои касе туро намепурсад ҳуҷҷат ё ин ки касе туро сарзаниш намекунад, ту мақсад гӯем ки озод ҳастӣ, ин боз барои ту як илҳом мебахшад, як оромии дигар аст. мақсад маблағи хуб ба даст меорӣ, медонӣ ки бо ҳамин маблағ ту метавонӣ ҳамин моҳ ҳамин мушкилиро паси сар кунӣ. ба нақли Қосим, дар ин охирҳо хоҳишмандони кору зиндагӣ дар Олмон бештар мешавад. ӯ мегӯяд барои расидан ба ин мақсад яке аз шартҳо омӯхтани забон ва албатта устуворӣ барои расидан ба мақсад мебошад. то ҷои ман медонам донистани забон ин ҳатмӣ аст. вақте ки шумо ба сафорати Олмон дар шаҳри Душанбе муроҷиат мекунед, ҳатман ҳамун ҳуҷҷати шуморо мепурсанд ки масалан шумо аз рӯи кадом ихтисос меравед ва кадом дипломро доред ва донандаи кадом сатҳи забон ҳастед, дар куҷо таҳсили курс кардаед, яъне ки курсҳои кӯтоҳмуддати забони олмонӣ хондаед. албатта ҳамун ҳуҷҷати шуморо мепурсанд ва дар асоси ҳамун ба шумо виза медиҳанд. вале нафароне ки баъди хатми мактаб меоянд, ҳатман бояд ки забон донанд ва дар ин ҷо омада ҳам фаъолияти корӣ мекунанд ва ҳам бигӯем ки таҳсил менамоянд. беҳад хуб аст, шароит дар ин ҷо барои таҳсил беҳад хуб аст. шумо ҳам яъне таҷрибаомӯзӣ мекунед ва ҳам метавонед ки таҳсил намоед, диплом гиред, ҳам маблағ ба даст меоред. яъне шумо забони олмониро дар назар доред ки бояд ҳатман забони олмонӣ донанд? бале, ҳатман забони олмонӣ донанд, чунки ман ҳам пеш аз омадан ба Олмон муддати 4 моҳ курс хондам, курсҳои кӯтоҳмуддати забони олмонӣ хондам ва баъд аз он имтиҳон супоридам. баъд барои ман виза доданд. вақте ки шумо дар ҳамун сафорат медароед, ҳатман аз шумо ба забони олмонӣ пурсиш мекунанд ки мақсад шумо дар кадом сатҳ медонед ва ба кадом мақсад сафар менамоед ба Олмон. ҳама инҳоро дар назар мегирам ва баъд барои шумо виза медиҳам. яъне Қосим, мехостам дар ҳамин ҷоз тамаркуз кунем бо таваҷҷӯҳ ба он ки ин шабу рӯз гӯем шикоятҳо зиёд мешавад, муроҷиатҳо ба мо зиёд мешавад ки пешниҳод мекунанд тариқи интернет кор дар Олмон ва дар дигар кишварҳо, махсусан Олмон ҳам зиёд аст ва ҳамин ба онҳо ваъда медиҳанд ки ҷои кори хуб аст, мо аллакай барои шумо раводид тайёр мекунем, донистани забон шарт нест. ҳамин чизо шумо метавонед равшанӣ андозед ки чӣ гуна масалан нафароне ки мехоҳанд дар Олмон ё дар дигар кишварҳо кор кунанд ба чӣ аҳамият бидиҳанд ки ба доми қалобон наафтанд? ба кӣ бояд бовар кунанд? оё ширкатҳо ҳастанд ки онҳоро даъват мекунанд ё ки ҳаққи додани раводидро танҳо сафорат дорад? то ҷое ки ман медонам, ин ҳаққи додани раводидро танҳо сафорат дорад ва шумо бе иштироки шумо ин ноимкон аст. вақте ки шумо виза мегиред, вақте ки ба сафорат меравед, танҳо ва танҳо ин дар дасти шумо дода мешавад. ҳамун равобити шумо дар ҳамун бигӯем ки ҳуҷҷати шумо, яъне паспорти шумо дар дасти худи шумо дода мешавад ва шояд ки дигар роҳҳои ғайриқонуние ки ворид мешаванд ба Олмон, онҳо забонро намедонанд ва меоянд дар ин ҷо касе онҳоро ба кор намегирад. ҳатто мақсад шумо наметавонед гӯед ки ман чӣ кор кунам, кадом корро кунам. забонро надонед, фикр мекунам ки ин беҳад душвор аст ва касе барои шумо кор дода наметавонад ва мардуми Олмон ҳамин гуна ҳастанд ки ҳатман аввал аз шумо сатҳи забондонии шуморо хо забони хориҷӣ, яъне забони англисӣ бошад, ва хо забони олмонӣ. агар шумо ҳамин ду забонро донед,
фикр мекунам дар тамоми соҳаҳо новобаста аз ман ки ман дар соҳаи фермерӣ ҳастам, дар кадом соҳае ки шумо мехоҳед фаъолияти корӣ намоед. Албатта бо донистани забон. Якум боре ки ман омадам, ин бигем ки ғайриномумкин буд. Ман ҳатто бовар надоштам ки ман меоям. Ҳамун шаб рӯз мегуфтанд ки масалан барои Олмон рафтан барои шумо ин қадар маблағ дар кор аст, ин қадар маблағ дар кор аст. Ҳамун шаб рӯз ман ҳамин маблағро надоштам. Чӣ қадар мегуфтанд? Чанд қадар мегуфтанд ки бояд дошта бошед? Ба сомонӣ агар ген 10,000 сомон буд барои ҳуҷҷат, масалан ҳуҷҷатнигорӣ кардан. Ман ҳамин маблағро надоштам ва ягона нафаре ки маро дастгирӣ кард, он кас ҳуҷҷатҳои маро тоғрӣ кард, яъне пешниҳод кард, ман виза гирифтам. Он кас намедонам айни замон дар ки ҷо ҳастам ва ман миннатдор ҳастам аз он кас. Номашон Ором гуфтани шахс буданд. Ягон ширкат буд ё ягон одами алоҳида буд ки барои шумо? Бале, ин ширкат буд. Ман пеш аз он ки ба Олмон омадам, ман фаъолият мекардам дар Кумитаи бехатарии озуқаворӣ, айни замон ном дорад. Дар он ҷо ҳамчун мутахассис фаъолият мекардам. оиди бемориҳои вирусии ҳайвонот, оиди бемориҳои сироятӣ мо ташхис мекардем ва он кас дар ҳамон ҷо фаъолият мекард ва он кас медонист ки ман таҳсили забон дорам. Барои ман пешниҳод кард ки биё ҳамин як бор месанҷем, кани чӣ мешавад. Ва мо дида баромадем ки хулоса барои ман пешниҳод кардан ҳамин визаро ва ман хушбахтона ҳамин кас маро дастгирӣ кард. Ман гуфтам ки хоб визаи маро шумо диҳед ва маблағгузориашро ба дӯш гиред ва вақте ки ман ба Олмон рафтам ҳатман маблағи шуморо бармегардонам. Ва аввалин бор омадани ман ана ҳамин гуна сурат гирифт. Яъне ки ман ҳатто бовар надоштам ва маблағ надоштам. Ана ҳамин кас маро дастгирӣ карду ман визаро гирифта бори аввал ба Олмон омадам. Ва айни замон дигар барои ман, яъне ки дар сафорат гӯем ки аз сари нав маблағ пардозам ё ин ки визаи нав гирам, ин корҳо барои ман муҳим нест. Дигар ман аллакай виза дорам ва дар ҳамин асосе ки виза гирифтам, дар ҳамин асос меравам ба ватан ва боз бармегардам танҳо ба ҳамин виза. Дигар мегӯям ки хароҷоти ман кам аст. Аммо онҳое ки мехоҳанд раванд, ба ҳар ҳол доштани маблағ барои онҳо лозим ҳаст, то ҷои шумо медонед, ба ҳар ҳол мефаҳмед? Албатта барои вақте ки шумо ҳуҷҷат тайёр мекунед, пеш аз ҳама барои омӯхтани курс, яъне ки курсҳои кӯтоҳмуддат, ҳатман шумо бояд маблағ дошта бошед. Агар хато накунам, айни замон моҳонаи он аз 300 сомон сар мешавад дар ҳудуди шаҳри Душанбе ва шояд баъзе ҷойҳое бошад ки камтар бошад, лекин то ҷои ман медонам ҳамун курси забон 300 сомонро дар бар мегирад. аз ҳамин зинаҳо сар мешавад. Вақте ки нафаре ки мехоҳад ба Олмон ояд, зинаи аввалини он ҳамон аст ки масалан як қадам ниҳад ба ҳамун омӯхтани курс, ба ҳамун забон. Вақте ки шумо дар он ҷо меравед, дар он ҷо бисёр нафарҳоне ҳастанд ки аз ҳама тарафа барои шумо маълумот медиҳанд ва аз шумо аз ҳамон ҷо зинаҳои аввалинро сар мекунед. Бисёри нафароне ҳастанд ки ҳамин шаб рӯз мақсад агар ҳамин суханронӣ маро бинад, шояд бигӯянд ки ин дурӯғ аст, чизе ҳаст ки бовар намекунанд. Лекин ман хеле ки гуфтам, ман ҳаниз як нафаре будам ки беҳад ҳамон шабе ки ман омадам зиндагии мо душвор буд. Рости гап, шояд бисёр нафароне ҳастанд Олмонро орзу мекунанд, лекин мегӯянд ки мақсад ман пасандоз надорам, ман маблағ надорам, ман наметавонам ба он ҷо равам ва рӯ мегирам мақсад боз ба ҳамун муҳоҷират, ба ҳамун шаҳри Русия. Лекин қадами аввалини худро ман хоҳиш дорам ҳатман гузорам дар ҳамун забондонӣ, курсҳои забондонӣ. Вақте ки шумо ҳамин қадамро мегузоред, дар он ҷо бовар кунед, агар 50 нафар дар як курс бошад ё ки 20 нафар бошад, шумо аллакай 20 сухани нав, 20 сухане ки мақсад ба шумо илҳом мебахшад, аз ҳамун коллективи худ мегиред. Ва қадами аввалини шумо ана ҳамун аст ки мақсад шумо рушд ёбед ба забономӯзӣ. яъне ин чизи ғайриимкон нест, амалишаванда аст агар одам бихоҳад. албатта амалишаванда аст. Бояд ноумед набошед. шумо новобаста аз он ки пасандоз доред надоред, ҳамун зинаи аввал барои шумо забондонӣ аст. ҳатман бояд шумо ҳамун зинаи аввалро гузаред. албатта зинаи дуюм худованд бигӯем ки ҳамааш мешавад оста оста. ҳамун зинаи аввал шумо кӯшиш кунед ки бояд аввал қадами аввалини худро барои рӯ ба сӯи ҳамун курсҳои забономӯзӣ гузоред. бинандагони азиз, бардошти ман аз суҳбат бо қаҳрамони имрӯза ин шуд ки ҳеҷ чизе дар ин дунё доимӣ нест ва набояд интизор монд ки касе ба ҷои шумо зиндагиятонро беҳтар мекунад.
агар мехоҳед фардоятон хуб бошад, пас ба мисли қаҳрамони мо аз имрӯзатон оғоз кунед. назарҳои худро зери ин барнома нависед ва албатта меҳмони рӯзгори муҳоҷир шавед. мо интизори шумоем. то дидор ва мулоқотҳои баъдӣ.